ҷумҳурии Тоҷикистон муддати 8 сол мешавад ки ба ҳайси мизбон дар мусобиқоти кишварҳои Осиё интихоб мешавад. ба ин васила агар аз як ҷониб Тоҷикистон ҳамчун як кишвари офтобӣ ва тавонои сайёҳӣ муаррифӣ шавад, аз сӯи дигар футболи кишвар тавсеа меёбад. конфедератсияи футболи Осиё ҳам иқтидору тавоноиҳои Тоҷикистонро ба назар гирифта шаҳри Душанберо борҳо макони баргузории бозиҳои интихобии чемпионати Осиё миёни футболбозони 16 ва 19 сола, мусобиқаҳои байниминтақавии бонувони 14 сола, бозиҳои интихобии чемпионати Осиё оид ба футзал, аввалин чемпионати КАФа миёни бонувон ва амсоли инҳо интихоб кардааст. саҳми Федератсияи футболи Тоҷикистон низ барои тобиши соҳа назаррас буд. корҳои хубу муҳим ва саривақтии федератсия буд ки самараашро дар баромадани дастаҳои наврасону ҷавонони кишвар ба мусобиқаҳои фароқораӣ мушоҳида кардем. дар сатҳи баланд баргузор кардани мусобиқаҳои қитъавӣ ва саҳм гузоштан дар рушди футболи минтақа боис бар он шуд ки раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон дар конгресси нави Иттиҳодияи футболи Осиёи марказӣ роҳбари ин созмони футболи минтақа интихоб шавад. бешаку шубҳа кори хуби Рустами Эмомалӣ пешрафти футболи ватаниро вусъат бахшид. баъди соли 2012 бо мудирияти ҷадиди Федератсияи футбол нақшаҳои ҷадиду дурнамои пешрафти варзиши рақами 1 дар Тоҷикистон рӯи даст гирифта шуд. 24 апрели соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе ҷаласаи навбатии Иттиҳодияи футболи Осиёи марказӣ доир гардид ки дар он намояндагони 6 узви ин ниҳод бо ҳам омада масъалаи муҳиму ҳалталабро барои ояндаи футболи минтақа баррасӣ намуданд. дар ин нишаст намояндагони федератсияҳои футболи кишварҳои узв якдилона номзадии Рустами Эмомалиро барои роҳбарии Иттиҳодияи футболи Осиёи марказӣ ҷонибдорӣ намуданд. ба ин созмон 6 федератсияи футболи кишварҳои Эрон, Афғонистон, Тоҷикистон, Узбекистон, Қирғизистон, Туркманистон шомил буда 25 сол аст ки барои рушди бештар ҷидду ҷаҳд доранд. аслан дар қораи Осиё кайҳо бо ибтикори Конфедератсияи футболи Осиё минтақаи ҷанубу шарқ ва ғарби Осиё иттиҳодияҳои минтақавии худро ташкил карда дар ин замина фаъолияти пурсамар нишон доданд. ба ин хотир ташкил намудани ин созмони футболи минтақа ба нафъи кишварҳои узв буда дар тайёрии дастаҳои наврасон ки ҳар сол як маротиба барои ба даст овардани натиҷаҳои худ бо ҳам рақобат мекунанд замина мегузорад. барои омодагии дастаҳои наврасон ба бозиҳои интихобии мусобиқаи қаҳрамонии Осиё федератсияҳо маблағҳои хеле зиёдро ҷиҳати сафарбарии дастаҳои мунтахаб сарф месозанд. хуб нест ки қабл аз шурӯи ҳамин мусобиқа ҷоми КАФа гузаронида шавад ва барои 6 дастаи узв марҳилаи асосии омодагӣ ба бозиҳои интихобӣ гардад. ёдовар мешавем ки аз 15 сентябри соли ҷорӣ дастаҳои иштирокчии ҷоми КАФа дар бозиҳои интихобӣ ҷиҳати роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё талош меварзанд. нахустин маротиба баъди он ки роҳбарияти Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ таъин шуд, ин аввалин мусобиқае аст ки дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор мешавад. чемпионати КАФа 2019 миёни футболбозони 16 сола ки як марҳилаи омодагӣ на танҳо барои дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон, ҳатто барои 5 дастаи иштирокчии дигар мунтахаби Эрон, Қирғизистон, Туркманистон, Узбекистон ва Афғонистон маҳсуб хоҳад ёфт. тимни наврасони 16 солаи Тоҷикистон бо роҳбарии мураббиёни соҳибтаҷрибаи футболи мамлакат ба ин мусобиқа бо як тайёрии ҷиддӣ омада мусобиқаро бо рақобат муқобили дастаи Узбекистон шурӯъ намуданд. ҳарчанд дидори аввал бо мушкилӣ сипарӣ шуд, аммо як имтиёз дар рақобат бо яке аз дастаҳои қавии минтақа умедвориҳои ситоди мураббиёнро ба бозиҳои оянда бештар мекард. дар вохӯрии дуюм бо дастаи наврасони Қирғизистон бозии зебои шогирдони Аҳлиддин Турдиев сабаб шуд ки аввалин ғалаба дар ин мусобиқа ба даст ояд. дар ин бозӣ Муҷовид Шовайсудинов ва Муҳаммадворӣ Саидалиев тавонистанд ба дастаи мунтахаби наврасони мамлакат кӯмак карда 3 имтиёзи муҳимро барои дастаи мо таъмин намоянд.
дидори сеюм бо мунтахаби туркманистон бо афзалияти бештари наврасони мо шурӯъ гардид. ҳарчанд бартариро футболбозони тоҷик дар даст доштанд, вале барои кушодани ҳисоби бозӣ танқисӣ мекашиданд. ниҳоят 11 дақиқаи охири дидор бо муваффақият анҷом ёфт. нақшаи таъвизи анҷомдодаи сармураббии даста дар қисми дуюм корро хуб кард, зеро Сунатулло Азизов баъди 2 дақиқаи ба майдон омаданаш ҳисобро боз намуд. муҳаммад Ворис Саидалиев ҳам дар ин рақобат голи дуюми хешро дар ин мусобиқа ба ҳадаф расонид. футболбози дигар Хусрав Тоҳиров, ки дар қисми дуюм ба майдон омад, нуқтаи охири бозиро гузошт. бо ҳамин дастаи наврасони мо баъди 3 даври бозиҳо ба зинаи аввали ҷадвал баромаданд. эҳтимол меравад бозӣ ҷаззобу ҳаяҷонангез бо муддаии асосии медалҳои тиллои мусобиқа наврасони Эрон дар пеш бошад. ба ин ҳол омода кардани даста барои ситоди мураббиён дар як рӯз ниҳоят душвор буд. футболи осиёи марказӣ имрӯз оғоз мегардад ва дар бозии марказӣ дар яке аз рақобатҳои Эрон рақобат мекунад. тоҷикистон маротибаи дуюм мешавад ки мусобиқаи ассотсиатсияи футболи осиёи марказиро мизбонӣ мекунад ва воқеан ҳам федератсияи футболи тоҷикистон ва роҳбарияти федератсия барои баргузор кардани ин мусобиқа шароитҳои лозимаро ба миён оварданд ва пас аз чанд лаҳза дидори ҳассоси мунтахаби наврасони тоҷикистон бо Эрон оғоз мешавад, дастае ки дар ин мусобиқа соли гузашта ғалаба ба даст оварда буд. ҳафт дақиқа аз бозии дастаҳои тоҷикистону Эрон сипарӣ мешавад. қувваҳо баробар аст ва умед дорем ки футболбозони навраси тоҷик аз дақиқаҳои аввал метавонанд муқобилияти шадид нишон дода натиҷаи дилхоҳ ба даст оваранд. нисбат ба бозии дирӯза ки бо мунтахаби Туркманистон сурат гирифта буд, дар ҳайати дастаи наврасони 16-солаи тоҷикистон як тағйирот дида мешавад ки ба ҷои муҷовид Шоҳ Вайсудинов ба майдон футболбози захиравӣ ки дар бозии дирӯза дар қисми дуюм ба майдон омад, Хусрав Тоҳиров ворид шудааст. ин тағйирот то чӣ андоза ба дастаи Аҳлиддин Турдиев кӯмак мекунад, рафти бозӣ нишон хоҳад дод. бозӣ то рафт пуршидат мешавад. футболбозони навраси тоҷик лаҳза ба лаҳза майдони бозии худро ҷаримагоҳи дастаи наврасони Эрон мекунанд ва дар дақиқаи 15-уми рақобат билохира футболбозони тоҷик ба задани гол даст ёфтанд ки муаллифи гол аз масофаи дур Кабир Салимшоев шуд ки дарвозаи мунтахаби Эронро рахна кард. инак зарбаи ҷаримавӣ ба нафи футболбозони дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон ва айни ҳол мутаваҷҷеҳ мешавем ки зарба чӣ гуна иҷро мешавад ҷониби дарвозаи Эрон ва аллакай 4 бозингари навраси тоҷик дар ҷаримагоҳи дастаи ҳариф қарор доранд. омода ҳастанд то ин зарба аз ҷониби ним муҳофизатгари дастаи наврасони кишвар иҷро шавад. партофт ва ниҳоят вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи Эрон ва бисёр ҳам имконияти хуб буд барои футболбозони навраси тоҷик то тавонанд маротибаи дуюм дарвозаи Эронро рахна кунанд, аммо дар ин ҳолат онҳо дифоъ карданд ва зарбаи кунҷиро мутаваҷҷеҳ мешавем. Кабир Салимшоев зарбаи кунҷиро иҷро мекунад, партофти ӯ ба ҷаримагоҳ ва гол! бубинед чӣ гуна вазъияти хуби голзанӣ барои футболбозони навраси тоҷик. Кабир Салимшоев бозингари рақами 12 тавонист дарвозаи дастаи Эронро маротибаи дуюм рахна намояд.
قسم اولی بازی چخیل بود به فکر شما؟ بسیار خوب بود، بچه‌ها بسیار نقص بازی کردن. گفتی وای که حرکت میکنیم دوم قسم هم خیلی بازی کردن. یعنی پلانو شما الکی در قسم بله، اول چیزی که ما گفته بودیم پیش ای بازی بچه‌ها جوکر هستن، شکر خدا دوم چیز قسم هم خیلی با حرکت میکنن که بازی کنن دوام تیم بازی. حساب باز داشتن ممکن است در قسم. البته حرکت میکنن که با نقصر بازی کنن. تشکر زیاد. Красивый футбол показывал, она красивый. Чехали, кто его да, установка. Марка, кихмо доренку, она марка, кихмо тият накай. Она марка, она команда, значит, она команда. Фамилия, скажем, она душ дорам. Бароям музыка, музыка, хушур хатмо, душ не дорам. Фамилия, она вот эти игры надо терять. бармегардам бинандагони аржманд ба варзишгоҳи марказии ҷумҳуравии шаҳри душанбе ва қисмати дуюми сабқати мунтахаби Эрон Тоҷикистон оғоз гардид. قسم دومی رقابت برای فوتبالبازان توجیک آرامتر سپری میشود. معلوم میشود که سرمربی دسته اهلیدین توردیف در تنفس توصیه داده است که فوتبالبازان باید در قسم دوم حسابی بازی را نگاه دارند. در قسم دوم الکی چند تغییرات کرد اهلیدین توردیف سرمربی دسته و این تا چه اندازه با این بازی تاثیر میرساند تا انجام رقابت نظارت خواهیم کرد. اینک دوستان عزیز وقت اساسی بازی به انجام رسید و حالا ضربه کنجی به نفع فوتبالبازان نورس توجیک. علیجان عینی در نزد توپ پرتافت او به جریمه‌گاه دسته ایران و بسیار هم وضعیت خطرناک بود ولی توپ از پهلوی دروازه از میدان بیرون شد. فوتبالبازان نورس 16 ساله تاجیکستان و حساب 3-0. سنت الله عزیزов بازیگری که در دو بازی پای هم با زدن گل دست می‌یابد توانست در مقابل ایران هم در دقایق ایلوگی وقت اساسی نقطه آخر را گذارد و او چند لحظه پیش از هیئت احتیاطی به میدان آمده بود. قبل از شروع مسابقه میگفتند که منتخب نورسان ایران مدعی اساسی برای به دست آوردن جایزه است. مطمئنا همینطور بود، اما اتفاقاتی که پشت سر هم میفته، مثلا بازی با افغانستان دیروز شاید اگر میخوایم بگیم 80 به 20 دست ما بود ولی ما با یه شوت گل خوردیم و یه مقدار روحیه بچه‌ها ریخته به هم. بچه‌ها هم یه مقدار زیر 16 سال هستن تا بیان برگردن به خودشون. تو این بازی هم تا اومدن به خودشون به جنبن این اتفاق دوباره افتاد. این احساسات رو باید بتونن کنترل بکنن. امیدوارم که توی بازی‌های اصلیمون که توی همدان هست و بازی فردامون بتونن احساسات خودشون بازی پس فردامون احساسات خودشون رو کنترل کنن. موفق باشید. سلامت رحمت. پیش از همه شما رو مبارکباد میگیم با این غلبه مهم که دسته ما انجام داد در رقابت با یکی از مدعیان اصلی برای به دست آوردن این جایزه. Да, была сегодня очень тяжелая игра, ребята старались, самое главное выполнили установку, которую мы дали на игру. Ребята сегодня играли очень здорово, комбинационный футбол, у них горели глаза, я рад, что мы добились успеха.
бозии ҳассос рақобати ниҳоии чемпионати кафа 2019 миёни дастаҳои мунтахаби тоҷикистону афғонистон дар ҳамин майдон шурӯъ мешавад. ин бозӣ барои тими мунтахаби наврасони тоҷикистон аҳамияти хеле ҳам калон дорад, зеро дастаи наврасони тоҷикистон миёни мухлисони сершумори футболи тоҷик дар ҳамин майдон барои ба даст овардани ҷом талош мекунад. дӯстони азиз, аллакай дақиқаи аввали рақобат оғоз мешавад. Зарбаи кунҷӣ дар иҷрои футболбозони дастаи мунтахаби тоҷикистон ва ин зарба болотар аз дарвозаи мунтахаби наврасони афғонистон аз майдон берун мешавад. беҳтарин фурсат буд барои футболбозони навраси тоҷик, аммо ин имконият аз даст рафт. имконияти навбатӣ барои дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон ва ҳоло зарбаи ҷаримавӣ иҷро мешавад аз масофаи дур, аммо футболбозони афғон ин ҳолатро бартараф карданд. довар ҳам ба равиши тӯб монеа шуд ва акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба партофти ҳавоие ки футболбозони афғон онро иҷро мекунанд. бисёр имконияти хавфнок дар назди дарвозаи афғонистон. беҳтарин фурсат буд барои ҳамлагари дастаи наврасони кишвар, аммо ин ҳолат аз байн рафт ва бисёр як бозигузории хуб, суръати баланди футболбозони тоҷик дар як аксулҳуҷум ба назар расид. то анҷоми қисми аввали рақобат байни дастаҳои наврасони тоҷикистону афғонистон камтар аз 1 дақиқаи дигар боқӣ мондааст. пурра назорати тӯб ба футболбозони тоҷик аст ва онҳо бештар имкониятҳои хуби голзанӣ доштанд, аммо дар қисми аввал ҳисоби бозӣ кушода нашуд. мо мунтазири қисми дуюм мешавем ва бовар дорем ки бачаҳои тоҷик метавонанд дар қисми дуюм муқобили афғонистон натиҷаи хуб ба даст оранд.
ниҳоят қисми дуюми рақобат барои футболбозони навраси 16 солаи тоҷикистон бо муваффақият оғоз шуд, зеро ҳамлагари дастаи мунтахаби наврасони мамлакат абдуфатто худоидодзода тавонист дарвозаи мунтахаби афғонистонро рахна бикунад. Вале баъди чанде ҳолати аҷиб барои ин футболбозо рух дод, зеро довари бозӣ бо сабаби найрангбозии ҳамлагари дастаи наврасони тоҷикистон ӯро бо корти сух ҷазо дод ва аз майдон хориҷ кард. Чӣ тавре ки мебинед, айни ҳол футболбозони дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон бештар дар хати дифоъ бозӣ карда истоданд ва ин то андозае дар 15 дақиқаи боқимондаи анҷоми рақобат барои онҳо мушкилӣ эҷод хоҳад кард. инак дӯстони азиз, ҳуҷуми навбатии бозингарони тими мунтахаби навраси тоҷик ва айни ҳол аз канори майдон бозингари рақами 17 Алиҷон Лиайни, вале аз пой зада меафтонанд футболбози рақами 17 дастаи мунтахаби наврасони мамлакатро. имконияти бисёр ҳам хуб барои футболбозони тоҷик ба миён меояд ва айни ҳол бозингарони дастаи наврасони афғонистон байни ҳам нофаҳмӣ мекунанд, ба он хотир ки инҷо як ҳолате рух дод ки ба нафъи бозингарони тоҷикистон анҷом ёфт ва бисёр ҳам имконияти хубу мусоид барои дастаи наврасони мо ба миён омад. ҳоло зарба аз канори майдон иҷро хоҳад шуд. мебинем ки футболбози рақами 13 ин зарбаро иҷро хоҳад кард ва дар ҷаримагоҳ чанд тан аз бозингари дастаи наврасони тоҷикистон қарор дорад. ҳоло зарбаи бозингарони тими мунтахаби наврасони тоҷикистон ирсоли туп ба назди дарвоза, аммо бенатиҷа. ҳамин тавр дӯстони арҷманд, рақобати дастаҳои мунтахаби наврасони тоҷикистону афғонистон дар қисми дуюми дидор идома дорад ва бояд хотиррасон кард ки футболбозони дастаи тоҷикистон бо шумораи кам бозиро идома дода истоданд, вале ба ин нигоҳ накарда онҳо фурсатҳои хуби голзаниро дар назди дарвозаи ҳарифон пайдо карданд. то анҷоми ин рақобат вақт хеле ҳам кам боқӣ мондааст. мо умедвор ҳастем ки ин ҳисоби бозӣ нигоҳ дошта мешавад. Full time score is Tajikistan 1, Afghanistan 0. Muntahabi Navrasoni 16 солаи Тоҷикистон тавонист дар финали чемпионати Афғонистон 2019 ғалабаи муҳими худро бар равои Мунтахаби Афғонистон ба даст оварад. ин ғалаба имкон медиҳад ки дастаи мо дар бозиҳои интихоби чемпионати Осиё ки моҳи сентябр дар Урдун баргузор мешавад бо рӯҳияи хеле ҳам хуб сафар намояд. احساسات شما دایر به غلبه در چمپیونات کاف 2019 خیلی احساسات بلند است. ما از خود باور داشتیم که در این مسابقه عالی می‌آییم. رحمت به هر مخلصان که اومدن ما رو دستگیری کردن. تشکر به همه چون یک بار دیگه نمیدونم چه کنیم. بعد کارت سوخی حمله‌گر ابوفتوی خدایدادزاده مشکلی پیش نمیاد. بله کم مشکلی پیش اومد. بعد ما با این نگاه کرده بازی رو ادامه دادیم و هیچ وقت نه غلبه به دست آوردیم. تشکر. از رحمت میگم که با ما چنین با مشکلات نگاه نکرده، با ما نشای خوب نشان دادن و خوشبختانه ما این رو همه را نگاه کرده امروز ما چمپیون شدیم. تشکر زیاد و عموما مشکل نبود بازی نهایی مقابل افغانستان. البته خیلی مشکل بود. ما میدونستیم از اول میدونستیم که این بازی برای ما خیلی مشکل میشود و نهایت باشد ما با موفقیت هستیم. شما بعد این غلبه دو کلمه تو رفتن تو. خیلی خرسند هستیم که تیم ما غلبه کردیم برای مخلصان. این مسابقه که ما یکم بار در شنبه ما بازی داریم، ما غلبه کردیم، ما بسیار خرسند شدیم. خوشحال باشد. من فکر میکنم با صحبت رو در این مورد ادامه بدیم. با صحبت میگیم. رحمت کنم.
The Kafa U16 Championship most valuable player of the competition is Saidaliyev Muhammad Boris from Tajikistan. The most valuable player of the competition awarded to the player who has shown excellence in play and his overall contribution to the team. Tajikistan. Tajikistan. And now, ladies and gentlemen, the Kafa president, Mr. Rustam Emomali, will present the Champions Trophy to Tajikistan. чемпионати Кафа 2019 барои дастаи наврасони 16 солаи Тоҷикистон хотирмон паси сар шуд. Зеро баъди 3 соли баргузории ин мусобиқа дастаи Аҳлиддин Турдиев тавонист дар ин мусобиқае ки дар шаҳри Душанбе баргузор гардид зафар ёбад. мо бовар дорем ки ин ҷом аввалин ва охирин барои дастаи наврасони Тоҷикистон нахоҳад буд.